روز دوم جمعه سحر همین روز رئیس محله قطعی یک کماندیر دیگر و فکرم همین کماندیر همین وی خودم بودن آمدن و همین حادثه را مرا گفتن، لیکن و یا گفتن که این حادثه روزی یک روز پیش یعنی روز یکم شدگی هست. наздикони сироҷиддин ятимов яке аз сарбозоне ки дар рудхонаи бартанг ғарқ шуд аз норӯшанӣ ва маълумотҳои зидду нақиз дар ин қазия нигаронӣ мекунанд. ба иттилои мақомот сироҷиддин ятимов ва қандилҷон воҳидов сарбозони қисми марзбонӣ дар ноҳияи рӯшон рӯзи 30 сентябр бо ҳадафи наҷоти як хонандаи мактаб худро ба дарё партофта ғарқ шудаанд. маҳасти зуҳурова хоҳари сироҷиддин ки бори охир субҳи 28 бо ӯ тамос дошт мегӯяд қарор буд бародараш тариқи интернет аксҳо аз маросими ҷамъбасти адои хизматашро мефиристод. ай ҳамон рӯз ман уже дилам вай шуд ки чӯба додари ман вай намекард, чӯба бояд суратҳоро мисол ман дароӣ мекард, чӯба дигар занг назад ва ин хел бача набуд. бо гузашти як ҳафта аз ин ҳодиса сарбозони ғарқшуда дараке нест. маҳастӣ мегӯяд модар ва тағояш баробари хабардор шудан аз ҳодиса ба рӯшон сафар карданд ва ӯву дигар наздикон чашм ба роҳи хабаре аз бародаранд. мо ҳар рӯз занг мезанем, маги мо хоб надорем, шаба хоб шуда наметонем. мақомоти кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ мегӯяд ҷустуҷӯи сарбозони ғарқшуда аз ҷониби наҷотдиҳандагони онҳо ва сокинони оддӣ идома дорад. он корҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳие ки аз ҷониби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар якҷоягӣ ба мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ ва аз он ҷумла мақомоти милитсия ҳамоно идома дорад, натиҷаи хуб ба бор наоварданд, корҳо идома доранд ва мутаассифона ин ду ҷасад ҳамоно ҳоло дарёфт нашудааст. сироҷиддин ятимови 22 сола ба гуфтаи наздикон 2 соли пеш ба хизмати ҳарбӣ сафарбар шуда буд ва қарор буд рӯзҳои наздик ба хона баргардад. маҳасти зуҳурова хоҳари сироҷиддин ки ба чандин суол дар робита ба марги бародараш посух меҷӯяд, мегӯяд сироҷиддин хеле шиновари хуб буд ва хабари ғарқ шудани ӯ барояшон муаммо боқӣ мемонад.